ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 120,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. 6 сотиқ заминаш, 2 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо миёна. хонаро сӯрочна фурӯхта мешавад. нархаш 120,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. 6 сотиқ заминай, 2 дар хона бо калидоруш. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. дар наздикии мактаб роҳи калон. нархаш 160,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Фурғонтепа. 5 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо 70%. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 220,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Зарнисор. якхонага квартира дар 5-ум ошона қарор дорад. 41 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 20 ошонага. хона дар наздикии мактаб роҳи калон Садик. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 290,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор. сехонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 70 квадрат метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб стадион. хонаро сӯрочна бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 125,000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд.
18 микрорайон. як хонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 42 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хона дар наздики мактаб садик рӯи калон. нархаш 200,000 сомоняи бордоро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, фурғонтепа. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 65 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. доми 6 ошонага. хона дар наздики мактаб рӯи калон. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 270,000 сомоняи бордоро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони сино. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. як подвал дорад. нархаш 750,000 сомоняи бордоро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротонро ҳатман дар комментария нависен. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.